шумо медонед ки чандсолаҳаи замин яъне сайёраи замин ва чандта сайёраи дига ёфтагиянд мо метавонем ҳамуҷа бирем ва чӣ мегӯяд дар бораи ҳамин чизҳо дини ислом. дар шаҳри Москва бародарои тоҷик граница мераванд ба нархи арзон ба ягон проблема дар раҳ. Барои рафтани шумо ба роҳат ба ягон камбудӣ мошинои иномарка харидагиянд ва бо дадури мошин Wi-Fi ҳаст ки шумо зиқ нашавед. Дар раҳ метавонед ягон совет пурсен дар бораи таҳ кардани ҳуҷҷатотон ва ё ҳамаша мефаҳманд ва шумо да ёд метаванд. Ай ҳамин канали ман қариб ними муҳоҷиро мераванд ай ҳамун Москва ва фақат раҳмат мегӯям. Бисёр тоҷикҳо бо дигар миллатҳо мераванд, киргиз, узбекҳо қатӣ. Ман мехоҳам бигӯям биёед тоҷикҳои худмонро ёрдам кунем ва дар шумо ё ки дар хешу таборотон дар корша ва граница гузаштан ҳамин номерое ки дар экранотон ҳастанд ҳамёра битеншон ва худтонам гирен. Салом, ман Фарик. Соли 1969 якум бор одамо аз сайёраи замин берун шиданд, яъне ай планетаи Земля биромаданд ва дар муҳтоб посадка карданд. Якум бор. Чӣ хеле ки медонед, ин одам Юрий Гагарин буд ва ҳамон вақт номаш дар история мондагиа. Чӣ хеле Юрий Гагарин қатъи 4 космонавт дар муҳтоб посадка кардаги буданд ва на самом деле ман шӯхӣ кардам. Якум бор Юрий Гагарин набуд, якум бор американцо буданд дар муҳтоб посадка кардаги, а Юрий Гагарин просто космос паридаги ай тамом. Чӣ хеле ки гуфтам, соли 1969 американцо дар муҳтоб посадка кардаги буданд ва барое ки аз сайёраи замин ба муҳтоб бирай, агон чи дар кор ай самолёт, вертолёт ё ки космический корабль Аполлон 11 якум ракетае ки ба муҳтоб рафтагиай ва дар уҷо посадка кардагиай. Ракета дар 1 секунд 11 километр меравад, яъне 38945 километр дар 1 соат. Ва ҳамон соли 1969 Нил Олден Армстронг қатъи командаш рафтагӣ буданд ба муҳтоб. Рости гапа бигӯм, чандта олимои бахил мегӯянд ки американцо рафтагӣ нестанд муҳтоб, яъне ҳамаи дурӯғай хали гапҳо. Не ки чанд қа пеш мисоли рамака дар газетам дар кор кардаина буду, не ки чандта спутникои чанд давлат ай Япония бо ай чанд спутникои дигар давлат сурат гирифтагӣ буданд ҳамун муҳтоба, ҳамун ҷое ки американцо буданд ҳамун вақтҳо. Мошинчашона яъне луноход астай пиёда намегардӣ ку дар муҳтоб. Ай ҳамун вақт 7 бор американцо паридагиянд ба муҳтоб бо гаштагӣ омадагиянд замин. Дар космос чандта планета, яъне бо ҳастанд планетое ки нав ёфтагиянд ва охирон карад ба фикрам соли 2016 якта планетаи нав ёфтагӣ буданд дар солнечная система, яъне дар наздикии мо, дар наздикии офтоб 9 планета ҳастай ва дар якташ мо зиндагӣ мекунем. Сар мекунем ай боло Нептун, Уран, Сатурн, Марс, Меркурий, офтоб, Венера, Замин, Юпитер ва дар ҷа як планета дига намераса, барое ки вай бисёриҳо ҳисоб намекунам планета, барое ки вай маҳидаҳакай номаш Плутонай. Чӣ хеле ки мегӯянд олимо, сайёраи мо либо ёштарай чем дигар сайёраҳо. Сайёраи замин 4 миллиарду 540 миллион солаҳай. Окей, ба муҳтоб мо рафтем, дар уҷа зиндагӣ кардан намешавад, яъне мо дар уҷа зиндагӣ кардан наметавонем. Вообще муҳтоб и сайёра нест, муҳтоб и планета нестай, муҳтоб и спутники заминай, агар ки шумо бидонед. Давлат суми бисёр сарф мекунад дар космонавтика. Американцо дар НАСА мисол ҳамун сума агар ки мисол бигирӣ чанд сол мешавад 2-3 шаҳра бихӯронӣ ва ё ҳеҷ кор накунанд, хӯрда хораванд, фақат ҳамаи сум сарфкунӣ, ҳамаи ҷонканӣ, сохтани ракетаҳо, ҳама чи парвоз ба то ба космос, ҳамаи чи барои ду чизай фақат. Якумш мехоҳам бифаҳмам ки ҳастанд ягон ҷисмҳои зинда дар олам, яъне ки ҳаста ягон олами дига, ҳаста ягон планета дига ки дар уҷа одамо зиндагӣ кунанд, яъне ягон инопланетяно ё ки не. Бобшинам хали чиза мефурашонам бифаҳманд ва дуюм мехоҳанд дар уҷа зиндагӣ кунанд дар дигар сайёра, яъне одаморо уҷа баранд, дар уҷа зиндагӣ кунанд ва якта олим ҳастай нозима суратша нишон метавам. Вообще мега ки ба наздикӣ дар замин зиндагӣ карда намешавад, яъне дар сайёраи замин зиндагӣ карда намешавад ва бисёрш хиёл мекунанд ки ай марг рехта мешавад ва конечно хатогӣ ай барои ваё мисол мо ҳамамон мефаҳмем, не ки намедонам ваё қадар
умнян, олиман чизан, якам чиза намефаман ва хел мекунанд ки вақте ки замин мисол ёки бикафа бусуза нест шаванд ва ё дар дигар планета зиндагӣ мекунанд, замин нест мешаванд ва ё давҷа мемонанд. ха яки мо шумо бародарон медонем ки худованд бузург аст ва дар ҳар як одам ақл додагиаст чанд хостагии худаш. чхеле ки меган олимои ислом аз беғарзи дунёи мо бо ҳаста чанд дунёи дигар, ҳозир мисол гап нарафтасе дар бораи беҳишт ҷузах, яъне дар бораи дигар ҷаҳон, дар бораи дигар олам, дар бораи дигар мир аз беғарзи мо. Алхамдулиллаҳи роббил аламин. Алхамдулиллаҳи роббил аламин. ба забони тоҷик агар тарҷума кунемш, ситоиш худоро ки парвардигори ҷаҳониён ҳаст, яъне ҷаҳоневу ҷаҳониён, яъне чандта ҷаҳон. ва ба забони урусӣ хвала Аллаҳу Господь миров, яъне миров яъне чандта мир. ва ай ҳамиҷа мисол олимо гуфтагиянд ки чандтаи дигар ҷаҳон аст, яъне акам хали подтекст дора. ва дар дигар сурҳо омадагие ки парвардигори чандин ҷаҳониён. чхеле ки мисол шумо фаҳмиден, мо дар наука дар кор нест ки и чизора фаҳмидан. мисол худо ба вақт гуфтагия дар китоб и чизора хай олимо дар мо, яъне дар сайёраи замин наздиктарин сайёраи Венера ва Марс. Венера. Дар Венера мо зиндагӣ карда наметонем, ай рӯи атмосфераш. дар уҷа ҳар хел газо ҳастае ки мо бигем нафас кашида наметонем ва одам мемирад дар уҷа агар ки бигем нафас бикаша. ва Венера дар мо туғри намегира. ака дар мо нева дар ҳаму олимо вобшим хай ки буфаҳмед, ман хай образна гап мезанам. Венера дар мо туғри намегира, значит мерем ба Марс. чхеле ки меган олимо дар Марс мо зиндагӣ карда метонем. Оне ки ҳамира моли под вопросе, барои ки аз соли 1960 уҷа чандта ракета роҳӣ кардагӣ буданд, яъне чандта ракета носитель уҷа қатиш чанд хел оборудование бояд мебурд. якум бор СССР роҳӣ карда буд, не ки чанд бор нашид. якум бор роҳӣ кард дара ракета кор бромад, тим картина ракета сӯхт, сем картина чанд проблема. ва як бор не ки роҳӣ кард дар ҳамуҷа бигем аму оборудованиашон посадка кард, не ки баъди 14 секунд ай кор монд. ва конечно же Россия конкурент дорад. Россия конкурент аст, конкуренташ Тоҷикистон ай шӯхӣ кардам. конечно же нет, да, вот конкуренташ и Америка ай. ва Америка роҳӣ кардагӣ буд, ваям чанд бор неудачно, чанд бор нашид. не ки соли 2011 роҳӣ кард якта ракетаноситель дар уҷа марсахол буд, яъне мошинчае ки чарх дора, мегарда ҳама чира сиёнка мекунад, сурат мегира, дар мо роҳӣ мекунад дар наса. чанд оборудование дигар барои бигем санҷидан, исследования кардан, мисол чӣ хеле уҷа барои чӣ мешава намешава, заминаш чӣ хеле ва чанд чиза мисол ҳозир фаҳмидагиянд. ва соли 2020 бо як ракета дигар роҳӣ мекунанд ва соли 2030 бояд ракета қати одам Марс бипара. ҳама да хай бародарон, лайк айтон наброред. ман хела информация гуфтам барои видеоро кардан. вобшим ман хела кӯшиш карда, хела вобшим заҳмат кашида будам барои лайка биҷихем, подписаться кунед дар канал ва поделиться кунед дар Одноклассники, дар ВКонтакте, дар ки ҷое ки шумо ҳастен. хай бародарои азиз, шумо метавонед бизнеси худтона ҳуй кунед. чизе ки шумо дидестен дар Тоҷикистон ҳамин технология нестай ва шумо метавонед якум одам бошед, ҳуй кунед ва сум кор кунед. чӣ хеле кор мекунад барои одамое ки автомойка доранд, барои одамое ки мехоҳанд бизнеси худшона ҳуй кунанд. марҳамат гӯш кунед. чӣ хеле ки дидестен дар анами аппарат жидкостиа мерезанд. и жидкост бӯ дора, бӯи хушрӯ, бӯи гул, бӯи себ, бӯи мевагӣ, бӯи чизе ки ҳамун клиенти шумо интихоб кунад. баъде ки клиент интихоб кард, шумо мегирен дар ҳамин аппарат мерезен ва сарш метен. чӣ хеле ки дидестен ҳамин аппарат дуд мекунад. ҳамин дуд яъне ҳамин пар бӯ дора, бӯи бигем зебо. шумо метавонед бӯи безеб ки дар мошин мемона, ай бигем соҳиби пешинаш, яъне бӯи сигарет, арақ, бобшинем хали бора нест кунад. ё ки мисол дар хона ҳамин бора мемонед и бу чанд каместа, и бу мисол бигем 1 моҳ 2 моҳ мумкин зиёдтар беста ва дар мошинам ҳамин қадар чанд каместа худтон фикр кунед, мошин бигем майдатаре ва дар ҳар як чиқри, дар ҳар як бигем шукофиҳои ҳамин мошин медрои ҳамин бу ва места. дарунои хона, мошин, ресторан, кафе
автосервис чизе ки ҳами мисол агон бӯи безер дошта боша баъди ремонто мешава ҳами истифода барӣ ва ҳами бӯ мисол места чанқа ва мисол клиентои шумо мешаванд одамоида ки бӯи хушрӯ даргояд дар ҳамо корхонааш дар помещения дар кафеш дар ки ҷое ки боша набоша ҳами клиентои шумо мешаванд ва шумо нархи худтона мемонед чанд сума як ҳами процедура ва ҳами сум кор кардан мегиред мисол дар автосервис мемонед ё ки ҳами аппарата аренда метавонед чӣ хеле ки худтонда махфул шавад ё ки мисол агон компания ҳуи мекунед ки шуморо занг мезананд меравед агон хонара баъди ремонт бӯи краска бӯи клей абой ҳамаи ҳами бора шумо мисол мегиред ва бо бӯи хушрӯ дар хона мемонад шумо да сум метиҳанд барои ҳами кор инам хали бизнесай ҳамаи сертификатҳо ҳастая бародаро ки дар организми одам ҳагон зарар надорад ва на дар хурду хӯрок чаро ки дидесен ҳамаи документҳо ба қоидаву қонунай ва шумо метавонед занг бизанед дар ҳамин номеро ки дар экранотон дидесен представителиш тоҷиканд ва занг бизанед пурсед маслиҳат кунед ба забони тоҷикӣ.